салом алейкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз. хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз хушбахтона барои шумо ва барои хоҳиши шумо мо дар ҷумҳурии Туркия дар шаҳри Истанбул ҳастем ва хостем ки яке аз манзараҳои зеборо баҳри шумо нишон диҳем, яъне ки дар ана ҳамон манзараҳое ки шумо дар филмҳои туркӣ мебинед ва дар ҳамон сериалҳое ки шумо мебинед. Ман хостам ки аз пеш баҳри шумо нишон диҳаму шумо ҳаловат баред. барои пешрафти кори мо чико мекунен? Лайк мемонем, поделиться мекунен, комент мекунен ва фикратон нависен. беҳтарин ҷойҳои Истанбул ва дигар шаҳрҳоро барои шумо нишон медиҳем. моро пайгирӣ кунед, мо меравем. Оле куртка пӯшидан мегӯем. барои чӣ гармай куртка пӯшида? барои он ки дастам нараса даст ягон чида, ба ҳамин хотир саломатиро нигоҳ мекунем. барои видео бисёр паҳн шудан лайк, поделиться кунем, баъдан бишинем ба ҳазур тамошо кунем. дӯстони азиз, ҳозир мо дар текне меган ира, яъне боазтуру тай мост, мосте ки мисол киноро сабт мекунанд ку ҳозир мо билет аҷдад кардем. билет аҷдад кардесему заодно бояд як чарх бизанем, тамошо кунем ку як зебогӣ. ҳозир ҳами одамое ки Туркия меянд, ҳамида бояд свор шаванд ё нашаванд? ҳатман свор шем бародаро. якмаш ки арзоне. чанд лира? 25 лира. 25 лира метид полнид, як турме, як круг тов метия мия 25 лира. дар 25 лира як ним соат метавонед шумо бигарден. дар 33 сомон дар байни баҳр як ним соат мегарди. ин ба фикри ман ки беҳтарина. беҳтарин қай кадомет ки пули зиёда метавонед ки яхтҳои майда бигирем бигарден, яъне обшия метавонед ки дар 25 лира ҳама каса мисол обшида мебинед, як автобуса мешинем мегардем. беҳтарина. намхе манзараҳои зеборо айда тараф, яъне ба байни об меред, айда тараф манзараҳои зеборо тамошо мекунед. тофтеста. ҳозир ту маска надорӣ, тра як бибинанд ҷарима намекунанд? ҷарима мекунед, дар дастам қабдагиемаш. охи барои даст нест, барои ҳамин мисол ту ҳамида шишти чира эҳсос кардӣ? эҳсос якмаш ки дар даруни баҳр, яъне дар болои баҳр, болои овда, дар болои ов шамол беҳтарин атмосферае. шумо худтона роҳат ҳис мекунед, яъне мондагиёт, шалпариёт ҳама чӣ мебарояд. мондагиёт мебарояд. гуфтаи мардак ки ҳамиҷо шам мемонем. хайради фарқ надора, ҳеч наминад чизе ки ҳаст бояд мондан дар ко. бародаро кадомед ки мақсад ҳамин туркияда бошен ё ки туркия омаданӣ бошен, аз ҳама ҳоли бестай ҳамино мақсад ки орзу дорам ки шумо ҳамиҷа бем ба ҳайси турист, ба ҳайси коргар, не ба ҳайси турист биен зебогии ҳамин Туркияро аз наздик бибинен, тамошо кунем, бигардем. инҷа ман фикр мекунам на танҳо турко аст, балки аз тамоми Осиёи миёна ва аз дигар давлатҳо ҳам аст. бале ҳастанд. инҷа хеле одам зиёд аст. ҳозир ки раҳҳо маҳкам аст, яъне одам кама, ине ки ба ҳамин камияшам хуб аст. бибинед ин камиш аст ки ин қадар аст. баъдан як чиз дигара савол доданиям, мисол ҳамин нафарое ки аз дигар давлатҳо меояд бояд чӣ хел рафтор кунанд? рафтор хай ба ҳамин кадом давлате ки меравад бояд ҳамо риоя кунед қонуну қоидаи ҳамон тарафат. тамом дига ба фикрам ки мегарда. дига ягон мушкилӣ нест. шумо агар турист биёед шуморо рӯи даст мегардонанд. ҳозир аки ҳамаш насибу тақдирае. нигоҳ ки дар як чизи калон, на як киштии калон,
یعنی این قدر جون کشوندسته همین بله یعنی میبینی علاقه فکرانی دیگه میشه میگن فکری خوبم عبادت درست гапотон беҳтарин аст боз мо дар бораи чӣ гап задесем мо яъне дар бораи туркия гап задесем бародаро биёин тамошо кунем хитон бибинем ҳамин ҷое ки ҳозир мо ба таямост мегзарем ти якум бор омада буди туркия чӣ фикр карда будӣ фикри хита бигӯ дуруғ фуруғ гап назан фақат фикр хита бигӯ ки мақсад ду мост дора як таила байн холӣ аст ман якум бор дидам рости гап бисёр роҳат кардам ки чӣ хел имоста кардагӣ боша ман вақте ки дидам як тапам телефона ино дасти чалпарши монда шид дастам кай рафтем давомтем вақте ки якум бор дидам бисёр роҳат кардам як манзараи оли манам тапмай хуб алиакбар қурбонов шумо худатонро чӣ гуна эҳсос мекунед дар ин манзараи зебо рости гап ҳамин савола ман шумо додаги будам не ман додаги будам шумо ҷавоб додем камтар микрофона дур биқаб мақсад ту ҷавоби хита додӣ ман ҳозир ҷавоби худ наметавам яъне ки кадоме ки дар ҳақиқат меяй иҷа яъне аллакай инсона фикрониш дига мешава барое ки мебина ин қадар манзараи зебо дар ин баҳри кабуд инсон мебина рости гап ҳайрон мешава фикру ақидаш дига мешава яъне ҷаҳонбиниш дига мешава яъне эҳсосоти ман хеле хуб аст азбас ки ман бисёр дар ин ҷо истодагим зиндагӣ кардагим он қадар эҳсосотам намондааст лекин ба ҳар ҳол боз мекаша магнин мекашад ки ҳамин телефонро суқабдаи гап магнин мекашад ки мақсад бо бишини аборига бигардӣ ва ин ҳам ба хотири подписчикома бародаро подписатсияро фаромӯш накунед обуна шавед лайк поделится айни ҳол мо дар туркия қарор дорем куҷое кадом манзараи чӣ чизе дар кора иншоалло ба қадри имкон мерем ба навор мегирем фақат аз шумо як дастгирӣ пешравии кори мо ниқоб ман набровардам ба ҳар ҳол яъне бо диққат шидан дар кор та мехоҳам аз те эҳтиромона хоҳиш мекунем ки штраф нахӯриву баъд ғамгин нашавӣ аммо москва тамом на ай москва хеле арзонтар вақте ки шумо билет бигиред туда обрат намегиред ҳеч то намега биёин як дунёро дидан дар дунёи дурӯзак и гаштанам диданам як ғанимат бародаро шумо чӣ гуфтанед акбар қурбон марам рости гап мехоҳам ки ҳам бародарое ки мисол камтар меҳнат мекашанд заҳмат мекашанд ва биёянд ҳамин заҳматҳои кашидагишона мақсад роҳат чабу бинанд дар ҳаминҷа дараст дар пушти мо ҳамун мост наздик шидастем ва мо ҳозир гапзаниро манъ мекунем ва мерем аз пушти ҳамун навори ки мисол мардум дар интизор аст аз мо ҳамонро нишон медиҳем ва ин хоначае ки мебинед дар ин хонача мисол бисёр дар филмҳо ира нишон медиҳад ва аз дур инҳоро бисёр ба фикрам диққат наметен шумо вале ана ҳамин ҳам ҳастай ва ҳозир мо ба ҳамон ҷое ки дар ҳақиқат худмам роҳат мекунем мебинимаш ҳамунҷа мерем ва боз давом медиҳем иншоалло моро пайгирӣ кунем бародаро